Салом, подписчико, гуфти Дилафрӯзу подписчико. Ирӯз мо ҳама каса берун меброем, наконец-то. Дилафрӯзуш Машаву Фарумарз дарсдан. Мо қади дадаш гуфтем, каня гуфти чи центр броем. Ака ҷои халада, ҷа мо қишлоқ даем, типа район мерем. Ҷое ки магазин пагазинай. Ҳамха саҳар автобуд, ози бо уже чиш. Спанҷер. Ха коляска зур доштем. Баъди депортатсия даму Полша мо. Я таксида омадем, намебарад, ҷо гуфт танга как буд. Ҳайф шудам, ка коляскаи сабука ки хушрӯ буд, ака маҷбурем и коляска да автобус ҷамъам намешава, проблем не. Хаят ки автобусҳои ҷа холиян, ага не. Исфанҷора бине. Ҳа, гуфтӣ? Чӣ гуфт? Яхау ях. Офтоб дуруға кибда. Мошин. Ҳар саҳар Дилафрӯз найму боло мебиёянд, инаи остановка мебиёянд. Иҷа автобус мебиёянд, мебарашон мактаб. Автобуси мактабӣ. Прямо в снегу. Исфандиёр. Мо қати Испанёр. Да, чӣ мехоҳад? Ма инам ира мекушем, та биё бурем бурем. Патишко ҳамеша кахшура ё дигарша бигирем. Барои ки қабизаи бай калон айда, бой хемеша фақат. Патишко мада и маъқул шуд, очамда и мада намефурам. Изура не ки баъд яр размер калонша бигирем, ки гӯшошт маҳкам шавада. Гӯшош. Патишко мо ида шапка харид ро мададем, ки кофта шуд. Бо чӣ шуд? Бо як кирти дига шуд. Бо як кирти дига шуд. Ай Испанёрай? Не, ай шарафа. Бой ма. Бо ай Испанёр. Бо ай мара масла. Ма сама шуштам чӣ козишо надорам. Шумо меге ба кадом шампун ба чӣ мешӯй сарта? Ма ба шампун мешӯм. Ба бо балзам мекунем ша барои шуно шудан. Балзами кокос. Мӯҳои Маша мерезам, мӯҳои Дилафрӯз уқана мерезам, ай Маша бисёр мереза. Ами мужи кам кам уже рехтеста. Не, мӯ тарай оли. Қоқш накардем ба сушилка. Исфанҷор ховай гуфтем. Исфанҷор бедор буда. Дина рафтам берун барфбозӣ, уже ирӯз фух фух када гаштестем. Ина гулои Маша ҳамаш қариб шукуфтан, бо чӣ хеле шид, бо маҳкам шуданд. Простой суп с мясом и фрикаделями. Паспичко, фукса. Ого, Паспичко. как раз фарш дорем. Шараф хапкун, могат зестем. Крепке и шкрепке. Хаб ку бинем рецепт пагада чӣ гап это. Фарш мясной 500 грамм. Мясной ҳастай. Мясной нест, мясной нест. Мясной намехонишам. Ҳа, дальше. Картофель 20 штук. Хай медонӣ. Морковь якта. Перец черный молотой. Молотый ҳастай. Мурчи сиёҳ. Лист лавровый. Наби нест яъне ки. Я баргай нест, надорем. Барга хайдар кун нест, давай барга ҳеҷ ка намехӯрам. Лук зелёный. Пиёз савз ҳозир ман нишон метам подписчикода. Ай Зелен. Огород мечинем. Зелёный, зеленый чай ман намедонам. Зелёный пиёз савз. Не, даимаш зелень. Зелень. Ахзо зелень. Группа. Русира намедонем. Группа. Группа. Ман намедонам чай. Каним. Солишо. Группаша нам дидем, бача. Группа наистагиай. Не, группа насига. Крупа. Крупа. Ҳарфора уже намедонӣ. Крупа чай. Крупа ҳар хел мешавад. Крупа маъная, крупаи гречневая. Чай. Намедонагӣ. Дорем Дорем. чизаша. О, дорем. Иқак. Спивит. 100 бор яча мехона, мегӯяд твёрдый че. Кипятину воду. Чира шикаста? Вскипятину воду. Спивать пертую. Русира вообще наметона хонда э. Ҳоли ҳарфоро ба зур медона. Пертую морковь и Пёрт. картофель. Тёртую мумкин. Пертую ай. Пене, тенеста якум ҳарфуш. Хотяй. Тёртую. Ай тёрка И гузарон гуфта. картофель. Из любого мясного фарша слепить фрикадели. Слепить чай? Бисозӣ. Мгм. Положить в Положить. почти готовый суп. Готовый йогурт. Соль, перец, лавровый лист Мгм. по вкусу за 2 минуты до Ма мегу, мара мебия, ҳар минут мепурса ки ич мешава, чи мешава, мегу ма вай биги скриншот ку дар Гугл ки бояд тоҷикӣ ку, мегу ма тоҷикишам намефаҳмам. Айда бу баттарай. Харфуш. Короче, инам хай охиронаш приготовлена. Кензу надорем, не кинзу. Кинзу чай. Бо иш омад. Кинзу мехри. Ине чи стречка намехӯрам, Маша. Слайм. Не, ма намехӯрам. Короче, инам хай. Шит, ждём. Мепазим шапага. На вскипятину воду. Чӣ мешаваи? Ой, ҷӯш омадагӣ да. Спивать пертую, морковь и картофель. Илтимос, Маша, нахон. Пертую тоже Тёртую мумкин. тёртую. Перай, те фарқ ку. Тёртую маънош ҳамин гузарондагӣ ай тёрка. И картофель. Картофель шам. Исфандиёр без настроения, соат 12 хона мерава, режимш вайрон шудай. Короче, из любого мясного фарша слепить Ай любой фарш беги бисоз. фрикадели. Амхали кулулача. Положить в почти Иҷа бес. Маша ҳамаш маънош ки ҳаму аз шӯрбо таку ҳамуро дар душ дост, тамом, ним қамаъне дора. Ҳамҷо гуфтай, ҳаму шӯрборо чӣ хел мекунанд? Пертую, морковь, Пертуне, тёртую морковь кута дар дури ҳаму шӯрбо бидоз. Дар дури чӣ шӯрбо? Даму вскипятину воду. Одам вскипячину воду. Ҳамача ма гум, ту кай ёд мегирӣ охи, эксперимент ку. Бидозим картофел қати тёртую мас картофел ка морковь. Ҳо, бидоз. О, из любого мяса хай фрикадел кунем. Баъд положить в почти готовый суп. Ча якун? Кай ки уже ҷӯшид супут ку. Соль, перец, лавровый Ҳамун лист чизоро доз. по вкусу. Чӣ қай ки мефората, чӣ хел хел маъқулай. За 2 минуты до готовности То 2 минут мемона пухтанашда. положить в суп с фрикаделами. Ҳамун фрикаделкаро биги бидоз дар дури супут. Рубленый зеленый лук. Рубли, рубленый ҳамун пиёзи сабзи реза кардагита. Петрушку, укроп, Қати петрушка, укроп. Кинзу. Қати кенза, гашнич. Кинзу насига. Тамома. Тамом, амора биги, короче, биандоз дар душ та охирони охирон. Тамом, дига савол нест. Шит.